бино ба таҳлилҳои хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон, нархи фурӯши бензин дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории кишвар шурӯъ аз нимаи дуюми моҳи июли соли равон рӯй ба афзоиш овардааст. дар ҳамин ҳол бино ба иттилои хадамоти гумруки кишвар, воридоти маводи сӯхт таи моҳи январ ба сентябри соли равон афзоиш ёфта, аммо нархҳои воридотӣ дар қиёс бо ҳамин давраи соли гузашта коҳиш ёфтаанд. 29 ширкати воридкунанда дар ин муддат 255,092,5 тонна бензин ба маблағи $158,2 миллион ворид намуданд, ки дар қиёс ба ҳамин давраи соли гузашта 69,8 тонна ё 27,4% зиёд мебошад. аз моҳи январ то сентябри соли 2023 ба Тоҷикистон беш аз 302,000 тонна гази моеъ ворид шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2022 9,000 тонна бештар аст. дар ин бора Спутник Тоҷикистон хабар медиҳад.